салом дӯстон, ин шоми ҳафтаи аввали баҳорро бароятон ба хайр мегӯем. Бовар дорем ки аз насими пуртаровати баҳор нафаси тоза гирифтааеду бо хотири ҷамъ моро тамошо доред. ин ман чун ҳарвақта Неъмат Салимзода бо барномаи Каминшо ҳастам. моро пайгирӣ намоед. ба фарқ аз барномаҳои гузашта мехоҳам барномаи имрӯзаро аз як мавзӯе оғоз кунам ки воқеан ғамангез аст. ҳамин чанд рӯз пеш яке аз сарояндагони саршинос ва инак барои мо марҳум Баҳром Ғафурӣ зодрӯз дошт. аслан Баҳром Ғафурӣ зодрӯзашро дар 4 сол як маротиба ҷашн мегирифт, зеро 29 феврал таваллуд шудааст. аммо ин сеюмин шабу рӯзи зодрӯзии ӯ аст ки бидуни ҳузури ӯ ва дар муҳити ғаму дард ҷашн гирифта мешавад. тавре маълум аст, имсол ба поси хотири ин ҳунарманди такрор дар кохи суруш маҳфили хотираҳо аз Баҳром Ғафурӣ баргузор гашт. ин шоми поси хотир зери унвони ёди ту ҳаргиз наравад ёро дӯстон, ҳампешагон ва мухлисони саршумори Баҳром Ғафуриро ба ҳам овард. ситораҳои эстрадаи тоҷик мисли Зулайхо Маҳмадшоева, Ҷонибек Муродов, Валиҷон Азизов ва Ҷаҳонгиру аксар дигарон ширкат варзида хотироти худро аз замони ҳамкориҳо ва эҷодияшон бо Баҳром Ғафурӣ қисса карданд. аз сторисҳои шабакаҳои иҷтимоӣ маълум аст ки санъаткорони маъруфи тоҷик таронаҳои гӯшнавозу дилфиреби Баҳром Ғафуриро бозхонӣ намуда бори дигар собит сохтанд ки ҳунарро завол нест ва ҳатто марг ҳам наметавонад хотира як ҳунарманди асилро аз ёду дилу дидаи мардум бизудояд. тавре дар наворҳо дида мешавад Валиҷон Азизов, Зулайхо Маҳмадшоева ва Анушервони Баҳром писари марҳум сурудеро замзама карданд ки унвони ин маҳфил низ аз он гирифта шудааст, яъне суруди умри ман мераваду ёди ту ҳаргиз наравад. ростӣ пеш аз марги Баҳром Ғафурӣ то чӣ ҳад ин суруд машҳур буданашро ёд надорам, аммо баъд аз марги ӯ чунин мисраҳои ин суруд вирди забони ҳамаи он касоне гаштаанд ки аз Баҳром Ғафурӣ ёд мекунанд. یادی تو هرگیز نرم از دل غم زدم عشق تو بیرون نشم بی وفایی تو برخواه بیرم سوزش سینه هم از این دل موضوع نشم عمر من برود یادی تو هرگیز نرم бовар дорам ки суруди фариштамоҳ зикуҷоӣ то ҳанӯз дар ёдатон ҳаст. ин суруд аз ҷумлаи шоҳкориҳои мондагори Баҳром Ғафурӣ ба ҳисоб меравад. ҷаҳонгир Зарипов дар ин чорабинӣ кӯшиш кардааст то ҳамин сурудро барои мухлисони марҳум аз нав бозхонӣ намояд. ҷонибек Муродов ҳам дар ин шоми хотирот иштирок намуда яке аз дигар сурудҳои Баҳром Ғафуриро бозхонӣ кард. ба фарқ аз дигар наворҳо ки аксаран ба таври кӯтоҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ давр мезананд, дар саҳифаи инстаграми GM компания суруди бозхондаи Ҷонибек Муродов пурра гузошта шудааст. Азизов дар миёни сурудҳои Баҳром Ғафурӣ суруди Овчаро ки шӯҳрати беандоза дошт интихоб карда сароидааст. бояд гуфт ки ин суруд дар филми тоҷикӣ Сукут истифода шуда ба сароянда ки худ низ дар он филм нақш офаридааст обрӯи дигар зам карда буд.
тавре дар боло ишора кардан дар шоми поси хотири ҳунарманди нотакрор Баҳром Ғафурӣ дигар сарояндагон низ иштирок намуда бо ёдоварӣ аз ҳамкасби худ ва бозхонии сурудҳои мондагори ӯ мухлисонро дубора ёди он рӯзҳое бурданд ки аз суруду оҳангҳои марҳум лаззат мебурданд. дар ютуб канали BG Company ки ба фарзандони Баҳром Ғафурӣ мутааллиқ аст, ҳамчунин ба ин муносибат филми ҳуҷҷатие рӯй кор омадааст ки бозгӯи рӯзгору эҷод ва эҷози ин сароянда аст. дар филм дӯстону наздикони Баҳром Ғафурӣ андеша, хотира ва дарди худро рӯ ба рӯи камера гуфтаанд. акнун биед бармегардем ба мавзӯи дигаре ки дар барномаи гузашта муфассал гуфта будем. оид ба рақобати Нурулло Алиев, аввалин тоҷикписар дар UFC буд. мо оид ба рафти бозӣ намегӯем, чун дар барномаи гузашта ишора кардем, вале танҳо як фактро мехоҳем бигӯем ки тавре медонед навори ҳаводори Нуруллоро дар майдони марказии пойтахт президенти UFC Дана Уайт дар саҳифаи инстаграми худ бознаsh намуд. мо низ таҳиякунандагони барнома як рекорди нави ин наворро мушоҳида кардем. агар қисмати релсҳои саҳифаи Данаро аз назар гузаронем, пас дар соли 2023 ӯ қариб 200 навор аз варзишгарон ва вобаста ба онҳо нашр намудааст, вале мо мутаваҷҷеҳ шудем ки навори бознашр намудаи президенти UFC вобаста ба Нурулло Алиев ва мухлисони ӯ дар давоми 3 рӯз қариб 3 миллион тамошобин ва қариб 200 000 лайку қариб 30 000 комент гирифтааст. бо ин нишондод навори мазкур дар миёни дигар наворҳои 3 моҳи охир дар 3 рӯз ҷои сеюмро касб намудааст. дар як мусоҳиба низ президенти UFC ба ҳаводории тоҷикони мо баҳои баланд дода гуфтааст ки дар баҳо додани чунин дастгирӣ мо лол мондаему, чизе гуфта наметавонем. Здравствуй, Дейна. Какие у вас мысли по поводу Нурулло Алиева? Сегодня он открывал турнир, боец из Таджикистана. Есть видео, где весь стадион заполнен его фанатами. Похоже, что за ним целая страна. Вы делаете на него ставку? Это здорово, когда такое случается. Когда эти ребята прилетают сюда, в Вегас, из таких отдаленных мест, из всей Европы, когда такое случается, это весело, это волнительно. Да, я даже не знаю, что еще сказать. Круто видеть это в соцсетях, когда такое случается, или когда они прилетают домой после большой победы. Такое классно видеть. лекин дӯстон, биёед акнун ошкоро бигӯем ки камбағалро ҳатто дар болои уштур низ мор мегазад. медонед барои чӣ ман ин ҳарфро мезанам? зеро Нурулло Алиеви қаҳрамонамонро ғорат карданд. худи ӯ дар як навори кӯтоҳе дар сториси инстаграми худ қисса мекунад. Слава Богу, дали мне сумку, потому что 2 дня назад меня обокрали, с машины украли все сумки, все одежды. Сейчас вот так я остался и с этой сумкой. алишер Моргенштерни 25 сола ки ҳоло аз Русия баромада дар Дубай зиндагӣ мекунад, баъди қариб 3 соли зиндагӣ бо блогер ва бизнесвумен Дилара расман ҷудо шуд. расман ба он хотир ки онҳо ҳанӯз 1 сол қабл бо ҳам чандон муносибат надоштанд. масалан моҳи апрели соли 2022 дар як навори кӯтоҳ Дилара ҳолатро шарҳ дода гуфта буд ки хислатҳои ҳарду бо ҳам чандон дуруст намегиранд. бояд гуфт ки Моргенштерн ва Дилара тобистони соли 2021 расман оила бунёд карданд, вале пеш аз он ҳам бо ҳам муносибат доштанд. репсарои рус дар як мусоҳиба ин тасмимро расонае кард. ӯ ба фарқ аз дигар мардҳои ҳудуди мо ки ҳама айбро бар сари келин мепартоянд, гуфт ки Дилара айб надораду ин ҷо айби ман аст. ӯ умедвор шудааст ки акнун собиқ ҳамсараш номзади арзандаи худро пайдо хоҳад кард. Сегодня официально мы подали на развод. Дело даже не в ней, дело во мне, понимаете? Просто отношения это не мое. Я надеюсь, она найдет себе подходящего кандидата. аз тарафи дигар Дилара низ гуфтааст ки мо дар ҳама ҳолат кӯшиш мекунем то муомиламонро бад накунем. ба ишораи вай ин ҳолат ногаҳонӣ рӯй надодааст. ҳамин тавр Дилара гуфтааст ки худро хушбахт ҳис мекунаду албатта Моргенштернро низ то ҳанӯз дӯст медорад. агар шумо саҳифаи Муниса Ризоева, сароянда ва ҳунарманди ҳамсоя кишварамон Узбекистонро пайгирӣ намуда бошед, пас шумо ҳам медонед ки ӯ имсол бори нахуст консерти яккасарои худро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор кард. як чизи ҷолиби консерти ҷанбастии Муниса Ризаева дар Нью-Йорк ин аст ки дар ин барнома ба Муниса сюрпризи ғайриоддӣ ё ғайриинтизор рух дод. маълум гашт ки дар миёни ҳаводорон намояндаи Созмони Милали Муттаҳид аз Узбекистон ва ҳатто шаҳрдори Нью-Йорк Эрик Адамс низ иштирок доштанд. онҳо ба ин сароянда баҳои баланд доданд.
thank you. You know, I heard your music, but I did not know you were this high. To my amazing Central Asia community, you know Brooklyn is the Central Asia of New York. аз рӯи мушоҳидаҳо ин консерт дар штатҳои има ва қисмати хотимавии он дар нью-йорк бо сатҳи баланд баргузор гашта. Муниса чанде пеш аксияро гузошт ва ин далели он аст ки ӯ аллакай ба Узбекистон баргаштааст. дар охир ёдовар мешавем ки нашрҳои гузаштаи барномаи комментшоро аллакай дар YouTube канали мо гузоштем ва бемалол метавонед онҳоро бубинед. Агар обуна шавед, пас имкон пайдо мекунед ки дигар барномаҳои телевизионии моро нодида намонед. То барномаҳои баъдӣ хайр.